салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. Ҷама мехоҳам имрӯз як намуд печени осонак тайёр кунам. Шумотам хостум нишон тиём тарзи тайёр карданша, медонам ки рецептша мепурсем баъд. Дар инҷа орда ним элекча орда ма вай кардам, бехтам, баъд сливочное маслая ай холодильник нав гирифтам. Через тёрка через амин труб гузаронак мегузаронем амун ваёи калонуш насадка амун калонуш мегузаронем. Ҳамашам хушрӯ карда мегузаронем. Сливочное маслотон бояд 72-82% боша ки печеньотон хушрӯ биёяд. Инам хел ҳамаша мегузаронем духтаро. Баъд хушрӯ карда орда аралаш мекунем. Ҳамун сливочное масло бояд орд кати якҷоя шава. Гӯем хали ранги вай мешава. Боз ман хе нишонтон метиём. Инҷа дар ма 250 грамм сливочное масло ба як ним элакча зиёдтар орд аралаш кардам. Инам хел аралашон кардам. Инам хел бояд боша. Инҷа да сметанаи 20% ҳай. Шакар медозем дуруни сметанада. Инҷа якта тухм. Ина хуш мекунем. Хамирша мешӯрем. Амхе хушрӯ карда хамирша мешӯрем. Хамир на сусти баъд боша, на гӯем вай баъд боша, на сахти баъд боша. Амхел вақте ки дастада уже нашаспа дига бас кунин ордозира. Инамхел бояд мулоимак биёя. Инамхел бояд мулоимак биёя. ҳар кас ҳар хел хоҳад ба хости дили худаш гӯем форма оформлениша ба хости дили худаш куна. Ман аввал хостам формочко кати кунам, бо намедонам передумад кардам. Хостам амхе кугула кунам, шакарда тар када листа бимонам. Ай ҳамада осонак амихелай. Бо барои ки вая гӯем чанд дафъа форма мекунӣ, мегирӣ, бо мондагиша ҷамъ карда тунук мекунӣ, бо форма кати гӯем формача мегирӣ, вай мешава. Гӯем кор бисёртар мешава. Акма занаки кӯдак дора ки ба фикрам ки ҳама ами занои мираси амихе серкорен кӯдако дарем пеши я чиз пухтанӣ шавам. Меоян кай уча тайёр мешава, кай тайёр мешава гуфта. Ҳамда ҳаракат мекунам барвақттар тезтар тайёр кунам ки кӯдакота тиём. Инам хел кугула карда шакарда тар карда мемонем. Чӣ хеле ки ман нишон додастам видеода. Рецептша дидем ба фикрам. Орду, сливочное масло, якта тухм, сметана. Баъд камтарак сода ё разрехитель медозен. Ҳамхе хамири мулоимак мешӯрен. Ҳамхе кугула карда дар шакар тар карда дар противин мегирен. Баъд ма инҷа дар як дута форма доштам, намедонам дар куҷоян, кругли будан. Наёфтам шо ба хали даҳнаки кришкаи вай ба клишка кати ҳамхели вайшон мекунам. Гулшон медозам да гӯем осонак гӯем. Ҳамхе карда гулшон медозам. Шумо ба тарзи хости дили худтон кунед. Агар хоҳед ранги ма ҳамхе ягон даҳнаки баклишкая гирифта ҳамхе кришкаш кати гул андозен. Ма болошда бои қаи шакар чошидам. Ина бо ай болои ва шакари кадагим бои қаи дига шакар чошидам ки ширинаки хушрӯ биёяд. Барои ки дар хамираш камтар дохтагӣ будам шакара. Ози дар градуси 180 мемонем 15-18 минут где-то мепазад. Бо нигоҳ карда местем насӯзам. Ина духтаро печеньёи ма тайёр шид. Муддати 13-14 минут да тайёр шидан. ҳам хел хушрӯ омада духтаро. Оқа чизи бисёр намерава. Гӯем зато ай дасти худат гӯем ҳамаш свежи. Чӣ хеле ки як печенье як чиза мехари серона ай магазин вай ба дили пур намегири. Ина бинед чӣ хеле резонаки мулоимак омада. хе гармай кӯдако бетоқати кезан ки бичашем. Инҷа да ма чойшон кардам. Инҷа да кофе кардам дадаш амоз як кор омада. Акама чой мехӯрем печенье кати ба маззаи хушрӯ омадан. Шумоям метавонед тайёр кунед барои аҳли оилатона, барои фарзандотона. Хеле ба мазза мебиёяд. Ҳамин видеои тамошо кунед. Агар ки як бор нафаҳмидем бо дубора тамошо кунед ки ман чӣ гуфтам, чӣ андохтам. ҳатман ки ёд мегиред. инам хеле резонаки хушрӯ омада. Бо агар иста хунук шава
бо ҳам хеле резони хушрӯ мешава. ази камка гармакай ба ҳар ҳол ба мазаай хунукиштаям гармистаям. намихел чой пакетакира гуфтан зарар дора. рости гап дар дили мужаи вай шид. шавҳарама гуфтам ки ай баъзе рафта чои килоаки гирен. чои килоаки рости гап ваяй корш бисёр агӯем да дам кардан вай карданаш бисёр чойнакда бисёр мусрҷа меша. барои ҳамин мада удобнитар ҳамин чои пакетакӣ буд. дарҷа духтаро баъди печения пухтан ман хостам кам то карточкаву гӯштам хеб вай кунам. падоби гӯшбирён неки гӯшбирён хак бе картошка меша. ман картошка медозум инҷада як 3-4 дона картошка медозум. ам хел гӯшта кусок мекунам. ман вай дафъа кадаги будам беҳад маъқул шудаги буд. шавҳарамда гуфтан имрӯз вай кун бегаҳда ам хе кун гӯшбирён кун ранги вай дафъа кадаги озди омадан чой хӯрдан намозшона хонда рафтан кор намози шома аку барои омаданшон то намози хуфтана ма тайёр мекунам насиб иншоаллоҳ гӯшбирёна. ман мантуқ кардани будам рости гап. мантура корш бисёра бо кӯдакои майда чихела ғам метиянд. барои мо гуфтам ай ҳама да ҳамин осонак ҳамин гӯшбирёнай корш осонай кӯем дарав тайёр мешава. меҳнати бисёр намекунем да. барои ҳамин ман хеле хостам ҳамин бегаҳда гӯшбирён кунам. ҳаминам хеле ба мазаи хушрӯ мешава. чӣ хеле ки яку манту маъқул монай ҳамин гӯшбирёнам аку маззашам хеле хушрӯай. ин зато дарав тайёр мешава гӯем долгаҳ вай намекунӣ. долга хта ғам наметида гӯем. инам хел духтаро дар хонаи мо гӯем дар доми мо ремонт рафтиста беҳад овози баланд. вақте кӯдако хованд ман озвучка кардан наметавонам. вақте кӯдако мехезанд уже ремонт мешава. барои ҳамин ҳози ман кӯча биромадагиём. шавҳарам хонадай шавҳарам гуфтан ма дам мегирем 1-2 соат. ман гуфтам набошад ман биромада берун дар як магазин медромуд заодно видеома озвучка мекунам мепартом берун дар интернет нағзай хона медроем интернет ваяй интернет сустай долго загрузит мешава. ютубда гӯем 1-2 соат вақт мерава ки вай бироя ба дом вая баланд ки ҳастай ва фикр май ҳама тараф интернет да медроян вай мекунад тупид мекунад интернет долго загрузит мешава. барои ҳамин ҳаракат мекунам ки имрӯз бо худаш ҳам дер шид гуфтам дар берун рафта ябро озвучка карда ҳамҷа загрузит мекунам. баъд заодно чизе дар кора магазин мегирам мебиём ва ё хонадан серанҳоли 1-2 соат 3 соат хонадан дам мегиранд. ма коромо буд карда меравам. инам хел духтаро камераи мара бинен чӣ хел сафед ҳама ҷой нишон додестай. рости гап беҳад ҳамин камераи телефон омада маъқул нестай. насиб иншоаллоҳ ки оиликои каналма оиликои ютуба ҷамъ кардесам як телефон мегирам барои ҳамин каналам ки плихча дар худаш расход кунам барои пешравии худаш барои нағз качествои нағз шиданаш барои видеои качествои нағз кати вай кардан снимат кардан ҳамда оилик ҳамон пули ки ҳар моҳ ҷамъ мешава ҳамонро ҷамъ кардесам. насиб иншоаллоҳ як телефони нағз камераи нағз кати мегирам. аку ман фақат самсунг истифода бурдагиам неки ҳози ҳама айфон вай мекунанд таъриф мекунанд камераша. ман айфона сарфаам намерам рости гап камтар қимтара вай функсияош дигар хелай. ман фақат чанд соли ман 4 телефон гирифтагиам 2017 ҳар сол ман самсунг мегирам мегум самсунги моделои последния гирам чем айфон чӣ хел боша бо намедонам хоҳ ҳозир пулаш ҷамъ шава. насиб иншоаллоҳ мерем салони ҳамон самсунгу айфон ҳама хеле ҷо мерем нигоҳ мекунем сравнит мекунем кадомиш ки нақсара беҳтар. сами главни ки ҳамин мада истифода бурданаш вай шава осон шава. агар айфона гирам сарфаамша наравам
баъд бекор мешавад бо бурда додан дар кор. барои мегум як бор ҳама ҷоя дида вай када гирем мақсад сравнит када камераош чӣ хелай сами главни мада камера як бор гирем мегум дига гӯем ҳар сол телефон нагирем як бор гирем я телефони нағзи қиматтар гирем ҳамон кати бо чанд сол видео каданда о чӣ каданда мақсад качествоаш нағз боша о бақувваттар боша тупит накуна барои не самсунгое ки ман ҳар сол мегирам арӯи чи ҳалиш мекунам айёр арӯи ки мечаспа телефон як сол ман истифода мебарам уже телефон гӯем як ҷода мумкин дароя шах шавада хеле мешава ба фикрам телефони ҳами самсунг ҳамин хелай ҳам як сол истифодааш мебарем максимум уже мехел часпидана сар мекуна тупит кардана сар мекуна да як ҷо медроя шах мешава телефони пешнаи ман ҳам хали мешид як комментария медро омадам ҷавоб доданда шах мешид ҳам қати дигар чанд қа меистод мекуштамеистодаш баъд гирон када бо далши кор мекард барои ҳамин ин телефона гирифтан додан шавҳарам гуфтан хай занакиша кор фармудан гир камтар ваймон нағзтар шава шароитмон ба як телефони нағзат мегирам ки хай дидам ки шавҳарам бо мошин гирифтагиян вайда ипотекада ҳар сол ҳар моҳ бо пули вая метияна пули квартира гуфтам хай мардак шумо проблемаи худтон набинед ман пули ҳами каналам барои ҳами канала худаш мақсад чиза ҷамъ мекунам пулша барои ҳами канала худаш як телефон мегирам барои видеоам нағз омаданаш баъд ин телефон меҷима ваяш бисёр камера меҷима ҳами хали телефон да дастам вай надорада ки як хеле телефоно функсия дора агар ҷумония намеҷумада ин телефон надора хеле чиз ҷимидан мегира бисёр ҳар телефона гӯем як видеото тамошо мекунам зараш давом мехӯра худам да маъқул нест ҳами видеом рости гап хай ҳозираша ҳамиқа метонем телефони ман ҳам хелияй сабр кунед иншоалло ки як телефони нағз мегирам ва видеои нағзтон мекунам иншоалло качествои нағз кати рӯшани хушрӯ ки ҳам чизеро нишон дода сабшам ҳамаша хушрӯ бинеда сафед нишон мети як хел вақт телефони ман намебини ки даам дуруни ам дега ё дуруни ам лаганда чи ай ягон хел рецепта вая кунам агар барои ҳама ман бисёр рецепт намекунам ки ваяй уқа нағз нишон наметия телефону барои ҳама мегӯям як телефони нағз гирам баъд рецепт мекунам иншоалло бисёр вақт баъд дар каналам рецепт мешава ҳар хел рецептакои осонак гӯем ҳаст ба забони русӣ бисёрай дар ютуб ман мехоҳам тоҷики кати шуморо хушрӯ када осонакошак гирифта нишон тиём барои тайёр кардан инам хел гӯшбирёни ман тайёр шид духтаро картошка пиёзашам хел об шида рафтай бисёри баъд ҷӯшид сами главни гӯшташ мулоим шидай ҳози ман дар сахона накриват кардам мекашам ака гӯшбирёна шавҳар мамай кор омадан шиштая бора ужин мекунем духтаро ҷада бо мазза одно нони гарм пухтум айс гӯшбирёнам пухтеста буд айси ман нон кардам сета нон пухтум инам хеле тай комментарияда нависен духтаро шумо ҳам хел тайёр мекунен гӯшбирёна ё ки дига хел тайёр мекунен ман хиёл мекунам гӯшти холӣ боша дарав дилгир мекуна одама хеле серпиёза картошкаам хе чиза дозӣ нағз мешава шира када гӯем камтар вай мешава дарав дилгир намекуна одама баъд ҳамин пилтая духтаро ҳамин болои ҳамин пилта ҳамун комфорткош занг задагия ҳамиро агар ман ягон хел антижир ягон чикати шута тоза кунам ҳамин вайрон мешуда боша рости гап метарсам бишумшон ки яке мегум вайрон наша ай кор бимона баъд чизи мардум аёхи нарастестам бовар кунед ҳамин чизош безебай занг задагия болои ҳамун комфорткош чизи мардум ки ҳастен нарастестам ҳола ай худуме буд ба вақт ҳоли чораша дидагӣ будуму агар ки донед нависен таги комментарияда духтаро ҳамин ашвиём ҳеч кона мекуна ё ки вообще нарасмша ина духтаро ман дар сахона накриват кардам ҷада бо диринг помидор реза кардам нонои майна пухта тайёр шидан бо салат тайёр кардам ҳозираша ман тез нон кадестам якта дута сета максимум мекунам як рӯз баъд нон кадестам ки
морозильники майда чихеле ки гуфтам наметавонам заморозить карда кам мекунам ҳам хел тез гӯем ҳам хел духтаро кадоми хурдеста боша иштиҳои таом шумодам инҷа имрӯза видео ба анҷом мерасонам дӯстони азиз раҳмат ки бо мо будем видеои моро тамошо кардем фикротонро дар комментария нависен то видеоҳои оянда сарбаланду хонобод бошед дӯстони азиз